Шир дуғ ки набошад, бояд дар шаҳр дабра зиндагӣ кунӣ. Бози духтари озира шаҳр мефура. Дар хонаи гов боша, шум намекунанд. Аз ҳаққолӣ мерай, мега, замин дора, биган ҳо, тамоман. У бача агар ки профессор боша, намегиранаш. Бовар ки, ки бачаш мега, чиай, профессора, замин дора, пахтачинӣ мерам, кор мекунам. Ҳай, кор беҳтарин. Бахти ай кор мегрезанд. Дигар вақте меша, хамир мекунем, мебандам, ҳамаи кора мекунам, ба худо, ҳамаи кора мекунам. Раҳ дани мерамам, мисол, маърака дан мерамам. Дуғаш гуфте мезанӣ, дигар? Ай бозор мегирам, дрошу мезанам, бовар ки, тиршо. И дуғи худмон ами лаззати дига дурӯхӣ зе ки меҳнат мекунем, тозаак ба дасти худмон чаловуш мекунем. Бо ина фурмуш кам чалова. Ай сард меояд, чалова мезани, кайф мекунӣ. Ин амол набитим, ту якчини дабхӯрем. А бача қувваи соиш ай охи. Аммо талаба савол дорам: қувваи соиш ай чӣ ба вуҷуд меяд? Ина мекашам, қувваи соиш нест. Ина ами ҳам машқай, ҳам мисол ами арқанот, китифот, ина шиштагия шунот ку. Бози келои ҳози дигар шуро шиштагиан, фақат духтур ҳам телевизор, кадом духтуре бимад, амҷо бояд бираванд. Агар не, дуғ бикаш, кедман ки, грижа нигу мешававу миюн рост мешававу, ба худо ки.